Дарья, поздравляю. Номзадӣ ба ҷоиза муборак. Чӣ эҳсосе Что доред? вы ощущаете? Спасибо. Прямо сейчас ощущаю... ҳамин ҳоло хеле серташвиш шудем. бо эълони номзадӣ ба ҷоиза мусоҳибаҳои зиёд додан лозим. ҳафтаи оянда барои чанд рӯз ба озмуни Санденс меравем. он ҷо ҳам ин филми ман дар озмун иштирок мекунад. На следующей неделе, на неделю, где будет... Что это? Санденс чист? Самый крупный американский фестиваль независимого кино. ин ҷашнвораи калонтарини филмҳои мустақил дар амрико аст. ин як дастоварди бузург аст ки филмро ба ин озмун қабул карданд. бояд ин корҳоро ҳам танзим кунем ва баъдан баргашта баъди 2 рӯзаш ба Оскар равем. 2 дня в Прагу и потом мы летим. Вы едете на Оскар? яъне шумо ба маросими ҷоизасупорӣ Вашей меравед? командой или? ин масъала ҳоло баррасӣ мешавад. ҳама чиз аз он бастагӣ дорад ки мо аз ин ҷо ҳузури чанд нафарро таъмин карда метавонем. дар филми духтар шумо гӯё як қиссаи хеле соддаро нақл мекунед. чандон печидаву мушкил нест, чун ҳоло филмҳои аниматсионӣ ҳам хеле пурмоҷаро шуданд. дар дохилаш детектив доранд, ҷангу куштор ҳам ҳаст. вале ба назари ман чунин намуд ки филми шуморо ба он хотир пазируфтанд ки он аз самимиятҳои инсонӣ баҳс мекунад. шояд ҳамин самимият дар ҳунари замонавӣ кам шудааст. Может быть, да, дефицит выискренности. шояд ҳам норасоии самимият бошад. вале аз суҳбат бо тамошобинону мунаққидон дар кишварҳои гуногун шунидам ки филмро ба хотири арзишҳои оилавияш дарк карданд. чаро ҳифзи равобити хуби миёни фарзандону волидон муҳим аст? чаро масъалаи бахшидани гуноҳ муҳим аст? аз ин назар филм бисёр фарогир аст. дар баробари худи қисса тарзи тақдими он, яъне забони синамои он муҳим аст. ин филм монанд ба филми ҳуҷҷатӣ аст. вақте тавассути баёни ҳодисаҳо наздик ба воқеият тамошобин ғарқи ҳодисаҳо мешавад. ман гоҳҳо аз камераи дастӣ ҳам истифода кардам, то ки монанд ба филми ҳуҷҷатӣ шавад. яъне ҳамаи инҳо дар маҷмӯъ як қиссаро баён карданд. Технически. филм аз назари фаннӣ чӣ гуна сохта шудааст? оё лухтакҳоро ҳам дастӣ сохтед? мо бо дӯстон тамошо кардем, бархе гуфтанд ки инҷо шеваи папие-маше ба кор бурда шудааст. Там папье-маше использовано. Как это сделано? Это были куклы профессиональные и сделанные... ин лухтакҳои касбӣ буданд ки махсус барои филмбардорӣ сохта шуданд. дар дохили он склет ё бадани лухтак ҷой шудааст ки имкони ҳаракат додани узвҳо, дасту пои қаҳрамонҳоро фароҳам мекунад. ин лухтакҳоро як устои касбӣ Милан Минш сохта дод. Пан Милан Винш, который в Чешской Республике этим занимается. А из чего? аз чӣ сохта шуданд? Именно как раз этот скелет, он сделан из различных... аз навъҳои мухталифи оҳан сохта шудааст, то ки ҳаракати қаҳрамонҳо нарму мавзун бошанд. папие-маше ҳам ба кор рафт. вале дар маҷмӯъ барои ороиши филм аввал чӯб, баъдан папие-маше истифода шуд. калаи лухтакҳо ҳам чӯбӣ буда бо папие-маше оро дода шудааст. баданашон аз матто духта шудааст. Из дерева и потом покрывала папье-маше. Вы приехали в Чехию с целью учиться 5 лет назад. В вашей речи вы шумо 5 соли пеш ба чехия омадед ва ҳатто замони гирифтани ҷоизаи Оскари донишҷӯӣ инро таъкид кардед. дар 5 сол шумо то ба ин мартабаҳо расидед ки муваффақияти калон аст, яъне на танҳо забони чехиро омӯхтеду дар як донишгоҳи бонуфузи синамо таҳсил кардед, балки кишвари чехро ба ҷоизаи Оскар наздик кардед. шумо инро ҳамчун як қиссаи муваффақияти як муҳоҷир арзёбӣ намекунед? Приблизили ее к Оскару. Скажите, вы считаете, что это история успеха мигранта? бале, ин албатта як қиссаи муваффақият аст. муваффақияти ман аст. шумо шаҳрвандии чехияро надоред, шаҳрванди русия ҳастед. ҳарчанд ахиран ба шарофати коратон ба шумо ваъда доданд ки шаҳрвандӣ бо роҳи зудтар тақдим мешавад, вале шумо ҳоло ҳам худро як муҳоҷир эҳсос мекунед? ман дар ин бора ҳатто фикр ҳам накардам. ҳаминро медонам ки ин ҷо роҳат кор мекунам ва дар ин ҷо имкони таҳияи филмҳои худро дорам. дар маҷмӯъ дар аврупо системаи тақдими грант бисёр хуб кор мекунад. грантҳое ки аз ҷониби сохторҳои ёрирасон ба рушди синамо мебошанд. барои таҳияи филми баъдӣ мо аллакай аз ҷониби як бунёди чехӣ кӯмакпулӣ гирифтем. продюсерҳои ғарбӣ ҳамкорӣ пешниҳод мекунанд. барои мо ин имконияти хеле хуби кор ва эҷодкорӣ аст. Вы родом из Таджикистана. Я уверена... шумо дар тоҷикистон таваллуд шудед.
ва медонам ки бисёриҳо аз шунидани муваффақиятҳои шумо дар он ҷо бисёр шод мешаванд. Бигӯед ки дар Тоҷикистон дар он чанд соле ки будед, чӣ зиндагие доштед, волидонатон чӣ коранд? Кто ваши родители? В какой семье вы выросли? Я родилась в Душанбе. бале волидони ман ҳам дар душанбе таваллуд шудаву бобову бибиҳоям дар солҳои мухталифи иттиҳоди шӯравӣ аз Русия ба он ҷо рафта буданд. волидонатон дар соҳаи синамо кор карданд? На, фаъолияти онҳо бештар ба корҳои техникиву низомӣ рабт дошт. Вале бобои падариам дар театри опера навозандаи контрабас буд. ӯ устои ғижак ва фортопиано ҳам буд. номаш чӣ буд? Петр Павлович Посевин. Удачи вам, спасибо муваффақ бошед. за беседу. Спасибо.